ассалому алейкум тамошобинони азиз. имрӯз охирон рӯзи мо дар Новосибирск, Тоҷикистон рафтаистем. Регистратсияра гузаштем. Куда картошка фри заказ кардам, салати цезари бе гӯшти мурғ, просто капустати хлеба. Инам хали чизо заказ кардем, сирники, картошка, инам хали, инам Фатимашка наша дружная семья, вся семья в сборе. Моя сила, моя богатство, куватой дилима. Я вас очень люблю, бачам. Ассалому алейкум, як бори дига тамошобинони азиз. Айбанро чанд қад гузашт, лекин видео ки ай аввал буд, мехоҳам ки ҳама видеоро падрият тамошо кунен и бигем ки уже мо хела шида Тоҷикистонем и омадан монай видео кардам барои шумо ки як баҳра бигирен. ҳар рӯза аз ҳаёти зиндагим як минут дар ютуб мепартом, лекин бо хеле видео хел мекунам, дигар хелай одам баҳра мегира, хеле видео мотиватсия мегира. ҳар вақте ки ма дар ҳамин самолёт мешинам, бовар кунен тамоми ҳамин ҳаёти гузаштама фаромӯш мекунам ва фикр мекунам ки ба худованд наздик шидагим. шумо чӣ ҳиссиёт дорен? Дар комментария бинависен ки шумо чӣ ҳиссиёти пайдо мекунед вақте ки дар самолёт свор мешен. И аллакай Тоҷикистон тамошобино мо расидем. Кӯҳои Тоҷикистон беҳад гарм, уҷа хунук буд, иҷо омадем сразу гарм. Тоҷикистони хумонбоди гарай бовар кунен мефроӣ, ҳичрам нахри сер мегардӣ. Бовар мекунен ягом чӣ намехӯри кӯй намехамиги сери ай одамо, ай бӯи ватан, ай гармиш, ай меваҳои ширинаш уже сер мешӣ. раҳмати калон ки то имрӯза бо ма ҳастен, дастгирӣ мекунен. ҳози як мусиқии беҳтарин мемонам, гӯш кунен, бовар кунен. То чанд рӯза ма вақте ки ҳамин мусиқия гӯш кардам, оби дидама қабида натонистам. И дунёе ҳаст ки бояд ҳар як лаҳзаи зиндагимон охири нафаси зиндагӣ фикр карда нафас бикашем. Ба фикри ма фикр кунем ки ҳози мо ай дунё мегзарем, мо набояд ягон каса хафа кунем. барои ҳамиқа умедворам ки шумода маъқул мешавад. عاقبت خاک شود حسن و جمالی من و تو، خوب و بد میگذرد وای به حالی من و تو. زندگی میگذرد ما همه میگذریم، لحظه ها میمیرن ما فقط می‌نگریم. بین کشتی زمان همگی هم سفریم، چقدر بخبریم، چقدر بخبریم. هم دلی نیست دیگر، هم زبانی شدگم، مهربانی شدگم، مهربانی شدگم. غیبت و کی نرواست قدردانی شدگم، مهربانی شدگم، مهربانی شدگم. چشم و گوش است ولی همگی کور و کریم، چقدر بخبریم، چقدر بخبریم. زندگی میگذرد ما همه میگذریم، لحظه ها میمیرن ما فقط مینگریم.
قدری هم دیگر را گر بدانیم همه خوش بخوانیم همه خوش بخوانیم همه نام نیکی از خود گر بمانیم همه جاویدانیم همه جاویدانیم همه مرگ باز است و عقاب همگی مشت پریم چقدر بخبریم چقدر بخبریم زندگی میگذرد ما همه میگذریم لحظه ها میمیرند ما فقط مینگریم بین کشتی زمان همگی هم سفریم چقدر بخبریم چقدر بخبریم. тамошобино ман мусиқирам намегум ранги дар назари ман ҳамин мусиқӣ бовар кунед як тарбиявӣ да як рубоиёти тарбиявӣ ҳамин хеле дар назари ман беҳад пурмазмунай раҳмати калон барои сароянда ана мо аввал рост хона омадем сумкаҳоро мондем на истода сразу сафар ба сӯи хонаи очам иҷараи ҳисорай нигоҳ кунем соли гузашта ихе набуд инаи ваё будан светое ки ҳаста ё будана неки хушругиҳои фасониёра сол ай сол ватан тамоман дигар шудаги бовар мекунем ҳамин хе хушрӯбе ҳаста ки оли ман шабонарам дар инҷа видео кардагим беҳад бо шабона аҷоибот хушрӯби бадай мошоллоҳай барое ки очам интизор нашава гуфта хай сумкаҳоро ба уҷора гиҷо кашола каш мекунем хай ҳар сол меомадам бовар кунем иқадар хонаи очам иқадар хонаи апам иқадар хонаи акам всё равно одами гудакдор неудоб набуд худат хта бад мебинӣ беҳисоб шукронаи аллоҳи меҳрубон мекунам беҳисоб шукронаи шумо тамошобинони азиз мекунам ки бо ёрдами шумо дар компанияи фаберлик пешравӣ кардам ва соҳиби хонаи худмам шидам соли гузашта дар тоҷикистон бароям қайи карад омадем сразу сумкаҳоро дар хонаи худам мондум хонаам ба тамоми шароиташ ба тамоми чизу чораш ремонти нав аҷоибот иншоаллоҳ як рӯз ки очам истем ба меом дар хонаи худмон зиндагӣ мекунем ана ужара ҳисорай бовар кунен инами гуло ҳар рӯз дига мешавад як рӯз як намуд гул мешунаванд як рӯз як намуд гул ҳазор раҳмат барои ҳама коргарои бигем ки ватан ки беҳад меҳнат мекунанд дар гармӣ бовар мекунед дар ҷӯшии афтоб инами гулора мегиранд бо дига гул мешунанд шаби дароз ёра об метиҳанд ҳамаша ба чашми худам дидам дарвозаи ҳисора гирифтагиянд тамошобино прамои уже ҳисор нест уже дохили шаҳр шудагия уже шаҳр шудагия тамошобино ҳисор ду даста гул тайёр кардам ята барои очам ята барои янгам барои падарка наёвардам ягом касте абсолютно ягом чи наёвардам пули падаркаро дар даруни гуло хушрӯ кардам моднӣ кардам уже иҷа адирай тамошобино адир дамо уже расидем очам 100 бор занг зад камтарак ҳаял кардем дерам шид бигем мунтазир шид очам ана хай худо ба шукр соқу саломат расидем дар мошин шофёр додармай бачаи акама ма додар мегум ҳамаш на ҳамраги додарман кӯдако бо ай ақиб я мошини дига апоҳоман қати кӯдакошон ду мошин шуда омадем як бора бигем ки худмон ки бисёрем ҳами оилаи бисёри хушрӯбай дар аввал азоб мекашӣ лекин я тӯи маърака я ҷамъ омад я чӣ шава я хона пур мешӣ чӣ хеле хушрӯбай мо ҳамин хелем я апа хоҳаро ака додаро ҷамъ шавем хона пур мешава ҳама хурсанд бо меҳри апа ака бовар кунен наздикон як рӯҳияи баланд мебахша барои одам як хурсанд мешавад хаиҷа адира тамошобино ҳама хонаҳо почти наван одамо нав хонаҳошона сохта ремонт кардестиянд хонаҳои очамам ремонт рафтаистай ҳоли дар конца ремонтш тамом шудаги нестай дроноша кардагиянд бернош мондагия ҳавлӣ мондагия ҳамихе иҷо бигем ки ҳама новостройка адир раҳошам хеле ҳамвор кардагиянд бо дар оянда аида беҳтар мешавад ина мо расидем тамошобино гулои мара дид чӣ хеле хушрӯ кардам шуда ба адир чӣ хеле ҳавои тоза қариб намози шом шид ин машаллоҳ
Assalomu alaykum. Hoji bibi xush omading. Jon. Navze. Somatlaton xo'p. Men somatlaton xush omadi. Buyuring. Muborak shavad. Buyuring. Salom size. Это Мустафа дала мне. Вот и дом. Хочешь сюда? Так, камера не нужна, сейчас он будет. خیلی تماشابینا امیخ قند چشیدن خیلی شیرینی چشیدن جوجکا شدن گودکورا خرسان کردیم هدیهشان دادم اینم خیلی یک تشکیلی بهترین برای مرا کردین حس و رحمت الله برای انگا جانم شما دا چه خیلی بد محقول شد ویدیو ابیزت نفکر عقیده های اختنا دا کامنتاریا بنویسین میناداری به پایان ما به همه شما میرسم